Assalomu alaykum do'stoni aziz, so'zan nag'zan salomat. Xubay az sarşavi bozori Korvon nigah kunun mag'ozai Ҷаннаме. Як вай доштум, навор доштум дар бораи мошинаҳои дарздузӣ. Бисёри бад хоҳиш кардан ки боз навори пиратар кунен. Марҳамат нуқтаи савдои дуюмшон аз акаи Рустам ина нигоҳ кунен. Баъд аз парковка инаи мағозаи Маги якумш не дуюмш ному фамилияшон навистагай Маги нигоҳ кунен. Рустам Раҳимов тамошобино. Акаи Рустам медонен зиёда аз 11 сол устогӣ кардагай тамоми намуди мошинаҳоро мефаҳма. Вақте ки шумо мошинагир бошен биёен бо тавсияи беҳад хубтон метавонад ки кадом намудша бигирен барои чи нағзай гуфта дидена саршавии бозори Корвон баъд аз парковка мағозаи Маги аз акаи Рустам Раҳимов навистагай мағозаи рақами 1. ҳозир ворид мегардем бо бештар машмуда пиратар ҳамроҳи акаи Рустам мефаҳмонем ки кадомаш чӣ хелай нархош. Ассалом. бисёри бад хоҳиш кардан ки маълумоти бештар сен дар бораи мошинаҳотон кадомаш чӣ хелай. боз хостум як навори дигар гирифта барои подписчикҳо маълумотим. таракои хушрӯ бисёр савол доден. урӯз фаҳмонда будем ҳамроҳи акаи Рустам ки ана ин намуд мошинаҳои Ҷаннаме вай дора паделка дора пура фаҳмондан шумода кадомуш чӣ хелай ай паделка чӣ хе фарқ мекунен. Марамат бад савол шид ки анаи мошинаҳои калонам чӣ хе паделкоша фарқ кунем кадом намудша гирем гуфта пурсидем. Марҳамат ҳозир шумода тавсия метиҳанд касоне ки насия гирифтани ай мошинаҳои оригинал мошинаҳои дарздузӣ барои цех мегирен барои хонатон мегирен. Мана марамат аз дасти аввал худшон зиёда аз 11 сол шид фаъолияти устогӣ кардагиан медонанд ки тамоми нозукиёш кати мошинаҳоро мефаҳманд. Шумода тавсия метиҳанд духтарако ина гӯш кунен харидорӣ кунен корти алиф кати қарзам шумода метиҳанд. инами мошинаҳои вай оригиналша меяй ё оригинал ами 3-4 модел апаҷон мошинаҳои оригиналанд ёро ҳамаи дузанда мешиносанд ё дигар ҳуҷҷат ба таърифа нестанд. дар бозор медроян апа иҷора реклама мекунанд ки иҷо мақсад айно пластмасай ё барои чи пластмасан ки ҷами як пружина ра мегира агар ами пластмас боша бо мяхки хушрӯ меравад дар тамоми материал иҷора таъриф мекунанд иҷора ё аслан чон оригиналан апаҷон инами ҷак оригинал будай тамошобино оригиналай амҷаш пластмасай ин Магияй апаҷон оригиналай амҷаш пластмасай ина иш апаҷон аму зоҷае гуфтам ина амҷаш пластмасай ё оригинал пластмас мешидай тамошобино. марамат ба назар бигирен ҳангоми мошинахарӣ. баъд ина ё астан апаҷон дар бозор ам ёро ҳозир бисёр таъриф мекунанд ки фоида ба даст бисёр биёранд. усталошон таъриф мекунанд иҷора оҳан мегӯянд иҷара ғавс мегӯянд парковка мегӯянд ами чизо кадом апайда маҳкулай. Марҳамат ами дукони ма биёя ҳамаям ёра чандонаи дар корай бепул мефурӯшанд. ина дидем духтарако ина мучам ҳастай ин фирмаи Маги чӣ хубӣ дора апаҷон ки тамоми запчасташ бесплатнай бепулая. ҳангоме ки Магиёи оригинала харидорӣ мекунен аз мағозаҳои акаи Рустам шумо дар анами тамоми намуд то 3 сола тамоми ҷош ҳам гарантия ҳам ҳамаи запчастҳоро бепул метиҳанд. мотор дар свет чизи шида мо ягон суми аму клиента намегирем диден я дирамаша намегирем. ба чанд суман ино Магиё 3600 сомон 3600 парташ кати устолиш кати комплект установка оригиналш тамошобино установка доставка шафаҷон мебарем установка мекунем дар ин шаҳр метавонем без звук меяпа бе овоз нигоҳ кунен чӣ хушрӯ маслаш рехтагӣ нест апаҷон диден тамошобино оригиналш 3 сол тӯли 3 сол агар вайша вайрон шава шумо хутон бепул соз мекунен. ина шапаҷон қайчидоршай 4000 сомон ки охири дар бомада апаҷон ин ришташа мебирад қайчи мекунад худаш қайчи дорад. диден духтарако фирма да апаҷон тамоми запчастошон ҳаста ки вай пас баланда кор мекунад бесплатнай тамоми запчасташ худое ки насӯза якумш ки насӯза сӯхт ай тараф фирма бепулай апаҷон бепул 3 сол мошинаи шуморо соз мекунанд. марҳамат баъд медонен духтарако дидена ина ира гуфтанд ки паделкаяй оҳанияй ёфтани запчасташ қиндая намеёбен запчастша намеёбен ҳангоми харид ҳамин чизоро аҳамиятиен. тамошобинони азиз ина марҳамат биёен саршавии бозори Корвон мағозаи Маги баъд аз парковка Маги Рустам Раҳимов
фамилияшон ном фамилияшон аст иҷода ду мағозаи ба ҳамин ном рақами якш марамат биёен бо аз наздик ин озма плакатшон аз берун нишон тиём ки ба осонӣ пайдошон кунед яди магазинои шишагӣ даян мана диден ному фамилияшон катем рақамашон ҳаст бо занг занен качиқчонам суҳбат шавен ҳамин мошинаҳои ҷанумерам бисёр мепурсанд духтарако нигоҳ кунен чихо бисёрай иҷода ҳама намудаш бидай марҳамат мағозаи маги омадагием мағозаи акай Рустам иҷода чӣ ҷанумер навистагия иш бу дига чӣ ҷанумет ира нигах паҷон ки ами паделковози бузурда бисёр шидагия нигах ки ҷанумет навиштагия сохти ами ҷанумет бировардагияна ё качествои надор и паделкая ҷанумет навиштагиян сохти ами ҷанумет неста паҷон ҷанумера видеои пешинада гуфтавдима паҷон ки нигах кинен ки ҳамаш серияш хати штрих-кодиш хатияй фаҳмо дидена тамошобино вақти таъриф мекунам ки риштабрак риштагзарунак дорам ва по ҳамаш ҷанумерам бимона проверка кунам риштагзарунак шава баъд ами таърифиёрам бикунам проверка кунам мақсад ёда чанд ном мешава мақсад ин мода ак меай бо дар ами бозор ҳастай ами дизайн ами як зардай фақат дизайнаш зардай дигай амишта навиштагиай чери таъриф мекунан амиёра ами ҷошона ҳамаша проверка кунан хичонамо по мефаҳман ки тактикаи кори дигай аю дигай ҷанубиё паҷон японски мошинаан чӣ мешаванд закаси Россия мешаванд закаси Дубай мешаванд ана дубайски вариантоша паҷон ина ёай ба кадомаш нағзай дубайски шо Россия Дубай бу ай Россия да мошинтарай хубтара дубайскиш хушрӯ бидай диде Дубай болошона паҷон хели кришкам доран махтама мошиноша а чанд сумаи ҷанумаи дубайскиш Дубай 2000 айнеки дубайскиш 2000 бидай а российскиш чӣ российски гуфтам ку ай 1200 сум сар мешавад российски аз 1200 сомон ҷануме сар мешавад дубайски ҷануме ҳамаш истеҳсоли япония фақат ки япония ҳам барои Россия тайёр мекунад ҳам барои Дубай ана баъд нигоҳ кунед дидена ба тамоми нозукиҳош шумо дар ин нуқтаи савдо мефаҳмонанд ки кадом намудша бигирен паделкашам доран паделкаям доран фурӯш ина хоҳен бо нархи арзон чанд сумай паделкора паҷон амиёра гуфтам ку амиёра дар бозор одамое ҳастанд ки то 1600 700 ам мефурӯшанд ашмода чи 950 ина паделкаш 950 сомон агар ки хоҳен хитон хоҳиш дошта бошен ҳастай диден ина нигоҳ кунед паделкаш диден ҳичи надора ина марамат аямиҷа худаш маълумай духтарако саршавии бозори корвон дае мағозаи маги Рустам Раҳимова ҳозир аз ба нишон тиём ради магазинои шишагӣ диденда ба ному фамилияшон дутай ҳамин ном ам хеле мағоза барои аввай ҳангоме ки мебиёен ҳамиша аҳамияти ному фамилияшон ҳаст биёен агар мошинагир бошен аввай метиҳан насиҳа метиҳан шумо да қарза метиҳан корти алиф кати баъд шумо да тавсия метиҳан марамат кадом намудша ки гирифтаниен шумо да хушрӯак мефаҳмонан ба ҳазур мегирен даставкам доре на ҳамаи ҷо мена даставка ройгон буда беҳтарин дар вусеам доран дукон марамат ноҳияҳое ки наздикен дар вусе аз ӯ ҷоям метонен ки дархост кунен ё рафта аз наздик бинен ира бинен ҳамаи чӣ доранд предохранитель дорад. Предохранитель дорад, қувва пас баланд шид, зарал мотор да намеравад. Дидена тамошобино. Ҳам кришкам дорад. Удобнее ки коробкаш ҳам закази Россия фарқ мекунад. Коробкаш ҳам российский ай дубайскиш фарқ мекунад. Диде? Ина свет мешава, ина коробкаш ҳам хан ушмантар бихова. Ина свет мешава, светной мешава. И дубайский ай? Дубайский ай. Ина бо ина инҷа шанигах ки ина худиш навиштаги ай. Фарад ҷаноме. Диден барои Дубайш бо дига хебидай. Марамат ҷанумеям диден ҳам паделка дора, ҳам барои Россия истеҳсоли худаш ҷануме ҳастай, ҳам барои Дубайш ҳастай. Ҳангоме ки мехарен ин ҳами чизора мисол аҳамиятен ё ки биёин ҳамиҷа акай Рустам бо шумода пурра мефаҳмона баъд интихоб мекунен. Духтаракое ки аввелиё хариданиен марҳамат ҳози пурра ҳамроҳи акай Рустам ма аввелиёкора шумода нишон метем мефаҳмонанд то на фарқиятшона хубишона чанд намуд буданшона марҳамат аввелиё гирифтанӣ бошен биёен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд баъд бо тавсиятон метиҳанд инчунин агар ки мисол маблағи ҳозир харид карда надошта бошен насиҳая метиҳанд қарза метиҳанд корти алиф кати марҳамат
اینمی نموداش همیاش فسانوشه یا авилок ҳам пешиш дар ҳами бозор ҳамия зоҷе гаранти дар тамом ҷош чӣ хеле гуфтам ҷои зарадмонӣ моторша шамол медоги химир мекаги не духша япаҷон ина сведа гарёна вали маслаш рехтаги ина диден авилока бинен бо айдам яхки мешава бе масла нигоҳ кунед чӣ хушрӯ медоза тамошобино марҳамат ина касоне да ки авилок дар кораи оригиналош нархаш 5400 сомон бо муомила дорад. Ё да тав фирмаи бақуввата япаҷон ҳамин фирмаи зоҷе ки нигоҳ ки қолиндузак дорад. Гуфта будам дар видеои пешина гуфта будам ҳар фирмаҳои хеле қолиндузак надорад. Ин қолиндузак шам дорад. Ҳамин авилокаш бисёр ҳамин клиентонга маъқул шудаса. Ин майдача шапаҷон. Ин майдаш чанд сомон? Фирмаи брусай 1100 сомон. 1100 сомон ашайна тамошобино брусуш 1100 сомон. Ина диден авилокаш хеле. Хулоса дар кортон боша духтарако биёен мағозаи маги мағозаи Акай Рустам бозори Корвон саршавии бозори Корвон даен тамошобино баъд аз парковка мағозаи маги ному фамилияшон катия тамошобино иҷа дута мағозаи анамира иштибоҳ накунед диден мағозаи маги Рустам Раҳимов навистагиаи рақамҳои телефоншон кати шумо ки хариданӣ бошанд биён шуморо бо тавсия метиҳам ки кадомша гирен ки беҳтарай мана марҳамат худшон зиёда аз 11 сол ҳами усто тамоми намуди мошинаҳоро соз карда метонанд ҳамаша медонанд барои ҳавай ҳамаи нозукиёша медонанд кадом мошина нағзай кадомаш хубай барои ҳавай биёен ина бо нархи дастрас пешниҳодтон мекунанд занҳои азиз духтаракҳои хушрӯ касоне ки мошинаҳои дарздӯзӣ гирифтаниен марҳамат аз анами мағозаи маги Рустам Раҳимов и саршавии бозори Корвон дае баъд аз парковка ному фамилияшон катияи духтарако дар иҷа ду мағозаи ҳамин ном кати барои ҳавай аз Акай Рустам ному фамилияшон кати биёен ма хубии ин мағозара шумо да пура мефаҳмонам нигоҳ кунен доставка низ доранд тамоми намудуш ҳастай ҳам автоматиш ҳастай ҳама намудуш ҳаста ҳамин магира ҳамин фирмаи маги тамоми намуди мошинаҳошон ҳастай ба медонед хубиш дар чиай 3 сол гарантия метиҳанд 3 сол гарантия метиҳанд баъд ҳамин тӯли 3 сол куҷоеш ки вайрон шид бепул шумо да рафта соз мекунанд ё ки меёрен соз мекунанд хоҳен начот ями блок мотори чизоша паҷон наёян барое ки бори вазминай ина диден тамошобино ё начоти свет чизи шидан мода муроҷиат кунанд паҷон ай тарафи фирмаи хидмон мераванд ройгон запчастам ройгон ремонтам ройгон диден а тамошобино тамоми микросхемоша дорам ягон чизи запчасти маги нестай ки надошта бошам аз анами бренди маги вақте ки шумо мошина мехарен ку духтарако марҳамат занҳои азиз тӯли ҳами 3 сол да вайрон шава ҳам запчастша бепул мебаранд установка мекунанд ҳам мошинатона соз мекунанд ройгон ҳами 3 сол ҳама шумо да ройгон мешава марҳамат беҳтарини интихобай бо агар дӯстони азиз мошина харен лекин ҳози маблағ надорен пас корти алиф катиам шумо да кредит метиҳанд марҳамат насия метиҳанд ина биёен тамошо кунед на танҳо маги балки тамоми намуди брендои машҳурра доранд мошинаҳоша чӣ саволе дорен марҳамат рақамошон ҳаст нависеншона ва медонен хубии мошинаҳо дар чӣ будай дар қувваи паст мисол бисёр ҷода қувваи барқ пастая қабул намекунад ҳар мошина лекин мошинаҳои анамин Акай Рустам пешниҳод мекардаги анамин чизоро ҳамаша ба назар гирифта шумо да пешниҳод мекунанд доставка доранд куҷое хоҳен марҳамат доставка доранд инчунин касоне ки дар ноҳияи восеъ ҳастед дар наздикиҳои ноҳияи восеъ ҳастед дар уҷа низ мағозашон ҳастай рафта як боракак мошинаҳошона тамошо кунед нарх навошона бинен беҳад нархҳои хуб кати пешниҳод кардаган дасти аввалай бори хучонай устои беҳтаринам дорам мана устоҳошонам ҳастай мана марҳамат бисёри дузандаҳо мешиносанд аллакай устошона ина биёен бо аз наздик як маротиба ина ин нуқтаи савдора бинен